ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд ҳамон мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар ватсапи экранбада роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мақсад ки навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстон, астаи вазнива астае ки вазниваи 21 ки последний мақсад ки айҳамад аз руш астае. хоб мерседесои сечка биёмни астае ки 309 зур астае. тракторои Т28 астае ва тилишкаша мена ки присепшам астае ва як астае комбайни фурӯшам дӯстон азиз астае. ва астае Дайво Некси бо нархи арзон, светои сафед ва астае гурзавои камаз астае ки бо нархи арзон астае. Опелои Карван астае, Прасои бо нархи арзон астае. ва астае Хундай Порше ки мошини бокаш бо нархи арзон астае. Опел Астра дар кузофи хечбек астае бо нархи арзон. ва астае Хундай Саната Солои 2011 бо нархи бениҳоят арзон, нархи Опел кати. ва астае Дайво Тико бениҳоят нархи арзон кати астае. ва астае Опел Зафира ва мошинои акселератори Москва ва мошинои советски ҳам ҳастае. Обшин навори хубае ва курс имрӯза бошад 107 сомони навор астам ки марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания якаи нозима ки грузоперевозка, якаи нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳда, Дисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кулоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд дӯстони азиз ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд. дар рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компанияи боварӣ, компанияи грузоперевозка якаи нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, дар рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, техникаҳои фурӯшӣ астае ки якта комбайни фурӯшӣ астае, якта трактори Т28 астае, қати присеп, яъне қати тилишкаш астае, яъне аделан фурӯхта мешавад ва якҷоям фурӯхта мешавад. трактори Т28 ки ҳолаташ беҳтарин астае, яъне ки як дасткаштаги астае, қариб присеп шуда, присеп яъне ки тилишкаш кати астае. нархи ҳар ду мақсад 46 000 сомон астае, боз муомила дорад. ва дӯстони азиз, комбайни фурӯшӣ астае ки комбайн барои гандумзанӣ, барои шолӣ, барои ҷав, барои алаф, нархаш ҳамагӣ 60 000 сомон астае, боз мақсад муомила дорад. ин як присеп ҳам дӯстони азиз, қати трактор якҷоя фурӯхта мешавад, болош хали сеткам дорад, ки дар сурати сеткаш ҳам мегӯяд метиҳем. трактор мақсад қати присеп бош, нарх 46 000 сомон ае ва мақсад комбайн аделина нархаш 60 бо муомила дорад. дӯстони азиз, ино қарор доранд дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда қарор дорад. ҳамашон мегӯяд ҳолати беҳтарин. комбайншам аделин фурӯхта мешавад, мегӯяд 60 гандум мезанад, мисол шолӣ мезанад, ҷав мезанад, дӯстони азиз, обшим алаф, яъне ки амхали чизо мезадае. беҳтарин ҳолатае. комбайн мегӯяд 3 зур, тракторам дӯстони азиз соз астае. обшим мақсад комбайн аделан фурӯхта мешавад ва присепшам мегӯяд аделин хай маслиҳат мекунем, мегӯям мақсад тракторшам фурӯхта мешавад. нархи присепи трактор нархш 46 000 сомон астае ва нархи комбайн аделина нархи 60 бо муомила дорад. ҳамаш беҳтарин ҳолат да. марамат дар рақамҳои соҳибшуноӣ, ҳар рақамҳошон кор мекунад, рақамҳошон ҳар дашта ватсап доранд, дар Регар қарор доранд. марамат метавонед занг занед, маълумотои пурра аниқша гиред. мегзарем ба диги мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенц класс астае, баъдон ки сечка биёмни беҳтарин ҳолат. хоб сечка соли ба ревишаш 1998 астае ки сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4 дорад. абиём мотораш мегӯяд 2 усаи компрессор, яъне ки мотораш мегӯяд зураи вагонае, 2 усаи компрессор. коробкаш механика, ҳолати мошини баъдон беҳтарин ае. мошин дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастае, 4 дискаҳои рамашка дӯстони азиз, номерош мегӯяд падарка, газ евро 4, ҳардаш кор мекунад, салон тоза, электропакет, ҳамаи навод комфорта дорад. нархи мошина мегӯяд 65 000 мегӯяд, бо мегӯяд мошина аз пеш омада биден, махуд бошед, бо муомила мекунед. мошина мойка накарда сурат гирифтан, мошин беҳтарин ҳолат, ҳуҷҷат, утилизатсия дорад, 4 баллон пачка, гази евро 4. бо номерош мақсад ки худаш медонем чанд сомае, номерош қимата падарка мегӯяд соҳибаш срочна.
мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. Номерои мошина 4 ниҳай дӯстони азиз ва масалан серияи 10 катиб. خب یکمش رقم‌های دستی اخیرش 70 رقم‌های تلویزیون است کار میکنه. دومش رقم‌های راستی اخیرش 14 این رقم کار میکنه. های رقم‌ها واتساپ دارن. سچکا объёмни 65 تا бо муомила дорад. одамои конкретно мехаридагӣ ина марамат занг занед маълумотои пурраашро дӯстони азиз гирем. шумо дам агарам халӣ мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техникаон компания ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама карда бошад марамат сурат маълумот шавад дар рақамҳои болода 20 дароикунем реклама мекунем. Лайк азан навора то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба саҳи мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз ваз 21 ҳастае ки масалан ки мошини аймаско вардаги ҳастаем. як моҳ пеш мегӯяд аймаско варда мегӯяд беҳтарин ҳолат дай. ваз 21 дӯстони азиз 4 урбан мегӯяд ай ҳамада зурш ҳамин будай бо свечам вапше зури бадай. яъне ки шумо нива мегӯед ки ваз 21 обши мегӯяд мошини мегӯяд як моҳ пеш мегӯяд то диксо дурбадаги расамошка мегӯяд навкадаги беҳтарин ҳолат. соли бароишаш 2018 сол ҳастае ки сӯзишвораш бензини хӯлаи мотори 7 литре коробкаш механикаи ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин идеални сайз яъне тоза кондитсионер мегӯяд дорад кор мекунад дӯстони азиз. хоб мошин мегӯяд автозавқ дӯстони азиз дорад сигнализатсия дорад дӯстони азиз 4 балони мегӯяд ки 4 балони ҳам зимни ҳастаи пачка бо 4 балони масалан ледни ҳам ҳастаи масъалаш нав алиш кардаги дӯстони ҳуҷҷат утилизатсия нав кардаги яъне ки 1 сола ҳастай утилизатсия кардаги ҳастай ва ҳуҷҷаташ 1 сола салон тоза ҳастай масалан ки ҳамаи намуд комфорт дорад ва светчам вапше свети зурай мошин мегӯяд ҳоли тақрибан 1 моҳ нашида дар омаданаш Торикистон мошина ай Москва мегӯяд овардагим. нархи мошина мегӯяд 120 000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем кадоме ки мисол конкретно харидор бошад 120 бо муомила дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Деваштиш яъне ки ғунчи дӯстони азизи тарафи ноҳияи Деваштиш ғунчида қарор дошта обшим тарафи вилояти Сув 120 бо муомила дорад. сета рақамҳои соҳибшунаду дар рақамҳои телефон ҳастаи WhatsApp дорад 69 ва рақамҳои Россия 10 инашта WhatsApp дорад. рақамҳои промоушон ин ҳамин 08 28 рақамҳои 918 ва дуюмашам рақамҳои дастӣ сеюмашам рақамҳои дастӣ 120 бо муомилаи хуб дорад. маро шахсоне ки мехаред арзон ва муомила дорад марамат занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Zafira ҳастаи бадрон ки срочна бо нархи арзон Opel Zafira соли бароишаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи моторош 1.6 литраи коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ча мегӯяд ҳолаташ мегӯяд нағза ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бучидаги дӯстони азиз хай бо аку чӣ расход дорад намедонам бо иша процент гирем. нархи мошина мегӯяд 40 000 гуфтаесам бо ягон сум муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷумида. нархи мошин 40 000 сомон аст бо муомила дорад ки Opel Zafira 2000 сол газ бензин механика 40 бо муомила доштаем. ин ҳамин рақамҳо мегафони софира шахсоне ки мехарем конкретно харидоро марамат агар беҳуда мегӯяд нороҳат накунад. конкретно харидоро маълумоти пурраша чӣ расход дорад бухтон гиред марамат. ва дӯстони азиз кадоме то ки навора тамошо дорем кадоме то ки дар ҳамин навор мошини махбулӣ ки наёфта бошем кадом сол кадом модель чӣ хел нархҳо бошад кадом сомонда аз куҷо дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо ҳам дӯстони азиз я лайки бепула дареғ надоред. я лайка дӯстони азиз занед ва навори моро дар рафиқотон подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata ҳастаи бадрон ки бо нархи арзон срочна Hyundai Sonata соли бароишаш 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи моторош 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 7 моҳи дигар дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад утро мегӯяд кардаги ҳастаи мошин мегӯяд камтарак бо муомила мешавад. хоб дӯстони азиз масалан ки вариантҳои алиширам мегӯяд мебинем не ки дар дигар нарх ҳисоб мекунем. нархи мошина ҳамагӣ 69 000 сомон мондиян дӯстони азиз. хоб хай ки мақсад муомилаша бухтон мепурсем алишда мегӯяд мекунем дигар нарх ҳисоб мекунем сумаки нархи мошин 69 аки хай чӣ расход дорад намедонам бухтон мошина аз пеш рафта бинем. фақат одамоне конкретно мегӯяд илтимос беҳуда норад аки хайм хали худа санатаи нархи арзон монда намедонам ба кадом сабаб бошад. шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурра аниқша хутон бо гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra G дар кузифи хэтчбек соли бароишаш 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд
моторш мегӯяд соатборӣ кор мекунад. ҳуҷҷатҳои мошинатона ҳуҷҷат надорад, бурчидагиае. ҳолаташ мегӯяд зурае. ҳаки мошинатона расходча намедонам ки мақсад чӣ камбудӣ дорад, иша нагуфтиян мошин мегӯяд ҳозираша соз аст. ҳамин қадр маълумот соҳибашон пешкаш кардаги ҳастем, документош мегӯяд бурчидаги ҳастем, мошини созае. бо хайхтон занг занед, хати соҳибашон чақчақ кунед ки чӣ расхода, чӣ камбудӣ дорад, бо ай соҳибашон пурсед. нархи мошина мегӯяд 44 000 сомон гуфтаистам, боз мегӯяд муомилаи хубам мегӯяд мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, Opel Astra J 99 сол, нархш 44 000 сомон аст, бо муомила дорад. балоншам олад кори буда, инам хеле свето, салоншам тозак, инам маромат, рақамошон мегафон аст. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ занг занед, хитон пурсед. ва кадоме ки мошинои фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира хоҳад ки дар реклама кардан, маромат дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram дорем, рӯй кунем, реклама мекунем. лайк кард дӯстони азиз занед, навори моро то охиру охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Porter аст, ки яъне ки мошини боркаш, ҳам мақсад ки бор када мешавад, ҳам мақсад ки бо халаденикам дошта дӯстон аз бухтон ани қада гирен гурзавои халаденики гӯем мешавад. соли бароишаш мегӯяд 2000 сол аст, ҳолаташ мегӯяд беҳтарин аст дӯстони азиз. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника, балоншам соз аст дӯстони азиз. Hyundai Porter яъне халаденики. ай бу ами хел дӯстони азиз маълум хеле ҳастай, бу маълумот чахта мепурсен. нархи мошина мегӯяд 55 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадом бида ки ҳамхали Hyundai Porter дар кор бошад, маромат занг занем, маълумотша гирен. метавонед ки бор каша, метавонед ки мисол халаденик шуда, мисол ки ягон чи барои кашидани, барои ки вайрон намешудагӣ. хай одамое ки мисол ами чуда сар кор дорад хичон мефаҳмад. инами рақама мегафони соҳибшунай, яке то қасуми холия мегӯяд алиш намешавад. маромат харидоро метавонед занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови караван светои бутулка. соли бароишаш 1999 аст, ки ҳамхел соҳибашон нависанд ки 99 сола мегӯяд соҳибаш. соҳибфурӯш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дискош простой, калпака светои бутулка, Opel каравани простой, салоншам хай боли мегӯяд соз аст. хай дигар маълумотоша нагуфтад, чашкош, пашкош, ҳуҷҷат нагуфтад, кадом то ки мехарем, бо ани қада хитон гирем. нархи мошина мегӯяд 27 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 27 000 сомон аст, бо ягон чи муомила мешавад. нархш хай арзон, 99 сол. ак каравано хай то 98 намешавад, ки 99 соҳибшон навистаем. ака ростай чихелай бухтон ани қада гирем. мошин пойтахта. ина рақамош аст мегафон 70, кадоме ки дар кор караван, маромат занг занед, маълумот пураша гира. мегзарем ба наҳум камази фурӯшӣ. камази фурӯшӣ аст, ки яъне ки гурзавои камаз аст, самосвал камаз, беҳтарин ҳолат да. соли бароишаш мегӯяд 1981 аст дӯстони азиз. камаз мегӯяд дар ҳолати хуби техника мегӯяд, 8 та балонш мегӯяд нав аст. хоб хай дигар маълумотоша хто дӯстон аз мепурсен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Шамсдини Шоҳинда. нархи камаз мегӯяд 70 000 сомонӣ аст, мегӯяд соҳибшон, бо мегӯяд муомила мекунем. то қас суми холия мегӯяд, селошта мегӯяд, сумаркура мегӯяд, фурӯш намудиян, камаз самосвален, камази боркаш. ҳолаташ мегӯяд нахадуи бада. ина рақамошон аст мегафон дӯстони азиз, хай маълумот соҳибшон бисёр гуфтагӣ нестам. шахсоне ки мехарем, маромат занг занед. дӯстони азиз, нагуфта намонад, шахсоне ки дар навор кадом мақсад мошине ки дар кор бошад нависанд, дар комментаре мо пешкаш мекунем. мақсад мошини майдай, боркашай, ягон намуди дигари нависа пешкаштон мекунем. шумо я лайки бепула дар ядори лайка занед. кадоме ки ягон реклама дошта бошад барои фурӯшӣ, дар WhatsApp рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастай баъдрон ки чихеле ки дар комментаре бисёр хоҳиш карданд ки Daewoo Tico шава. ина Daewoo Ticoи арзон. соли бароишаш 1997 ҳастай ки сӯзишвориш газ, бензин, моторш мегӯяд 0.9 литр, экономия дӯстони азиз, ҳам газ ҳам бензин, мотор 0.9 қариб ки ягай. хоб коробкаш механикаи мошин мегӯяд, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дар мошин. хай як чанд ҷош мегӯяд хеле кам салаб кардорад, ки мошин нархшда арзанда ва созае. светои мақсад ки вишно, яъне ки светои олучагӣ. нархи мошина мегӯяд 80 000 сомон гуфтаистанд, боз мегӯяд муомила мекунем дӯстони азиз, ва мошина айни ҳол қарор дорад, айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб да. нархи